салом бинандагони азиз, инҷо базаи Федератсияи санъати муҳрибаи омӯхтаи ғайрикасбии Тоҷикистон аст ва ҳамин шаб рӯз ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ба чемпионати ҷаҳони наврасон омодагӣ мебинанд ва мо тасмим гирифтем ки дар ин нашри барнома аз омодагиҳои варзишгарони мазкур шуморо ошно созем то дар кадом сатҳу сифат омодагиҳо рафта истоданд ва умуман варзишгарон чӣ шарту шароит доранд. чемпионати ҷаҳони наврасон имсол аз 2 то 5 август дар шаҳри Абу-Даби, Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор мешавад. Беш аз 30 кишвари сайёра беҳтарин варзишгарони худро ба ин мусобиқаи бонуфуз сафар бармекунанд, ки дар ин миён як ҳайати мукаммал низ аз Федератсияи санъати муҳорибаҳои омӯхтаи ғарибкасбии Тоҷикистон ширкат мекунанд. барои ба таври шоиста ҳунарнамоӣ кардан дар мусобиқаи мазкур ҳанӯз 2 моҳ пеш аз мусобиқа намояндагони ин ришта машқҳои дастаҷамъиро оғоз намуда омодагиҳоро дар сатҳи даркорӣ роҳандозӣ намуданд, зеро имсол ҳадаф бузургтар аст. ҳаматарафа бачаҳо шабрӯз, яъне дар як рӯз 2 машқу тамринои худро мегузаронанд, ин саҳар ва бегоҳ, ва тайёрӣ хеле хуб дастон аз ҷиҳати фармакология, витаминизатсия, массаж, масъалаи тамринҳо, мураббиёи беҳтаринро ҷалб кардагӣ ҳастем. аз намуди гӯштину греплинг, тренерҳое ки барои кроссфит ҳастанд, аз онҳо тренерҳои ММА ва бо роҳбарии сармураббии дастаи наврасон Бахтиёр Турсунов дастаи Тоҷикистон хеле хуб тайёрӣ истодааст. ҳайате ки интихоб шудааст, аксарияти онҳо аллакай аз чемпионати ҷаҳон натиҷаи гуногунро ба қайд гирифтанд, вале гурӯҳи дигар бори аввал ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ қадам мегузоранд. интихоби беҳтаринҳо дар мусобиқаҳои дохилӣ маълум гардида, баъд аз санҷиши мураббиён онҳо ба машқҳои дастаҷамъӣ фаро гирифта мешаванд. ман дар чемпионати Тоҷикистон сазовори ҷои аввал гардидам. маро сармураббӣ Турсунов Бахтиёр ва дастаи мунтахаб даъват карда, мо ба инҷо ба чемпионати ҷаҳон тайёрӣ дида истодаем. ман бори аввал аст ки ба чемпионати ҷаҳон меравам. ман кӯшиш мекунам ки сазовори ҷои аввал гардам. пурра масъалаи сафарбаркунӣ, масъалаи ҷои хоб, масъалаи чиптаҳо, яъне виза, дигар хароҷотҳое ки ҳастанд, федератсия онҳоро пардохт менамояд. яке аз иқдоми роҳбари федератсия ҳамин аст ки бачаҳои варзишгарони беҳтарин, новобаста аз шароитшон, новобаста аз кадом манотиқ ҳастанд, аз вилояти суд ҳастанд, аз хатлон ҳастанд, аз душанбе ҳастанд, ғолиб баромаданд. мо мебарем. айни ҳол дар якчанд чемпиони ҷаҳон мо аз вилояти суғ дорем, аз вилояти хатлон дорем, аз шаҳри бохтар. яъне ин чиз имконият медиҳад ки вилоятҳои мо, шаҳр ноҳияҳои тобеи маркази мо имконият пайдо карданд ки дар ин намуди мо дар мусобиқаҳои байналмилалиро бинанд, хориҷ аз кишвар бароянд. агар таваҷҷӯҳ кунем ба қаҳрамонии ҷаҳони наврасон дар соли 2022, тими наврасони Тоҷикистон майдони набардро ба ларза дароварда ҷаҳонiyonро дар ҳайрат гузошта буданд, зеро дар миёни қариб 50 давлати иштирокчӣ варзишгарони тоҷик ҳунари арзандаи худро нишон дода пурқувваттарин ҳарифонро шикаст доданд, ки ҳар як пирӯзии худро бо парчам истиқбол мекарданд. дар умум дар баробари 5 нуқраву 9 биринҷӣ ҳамчунин 7 медали тиллоро ташкил медод, ки бо шарофати ин пирӯзиҳо 7 маротиба суруди миллии Тоҷикистон садо дода парчамаш боло бардошта шуд. баромади бо муваффақонаи наврасони тоҷик мутахассисони хориҷро бетараф нагузошт ва онҳо варзишгарони моро баҳои баланд доданд.
ҳамакунун натиҷаи соли қабл имсол такрор мешавад ва ё натиҷаҳо бештар мегарданд. инро мутахассисон албатта хубтар медонанд. خب دوستان عزیز، بختیار ترسونوف سرمربی منتخب نورسان تاجیکستان چگونه که می‌بینید این حال تمرین ها را خیلی جدی با ورزشکاران گذرانده ایستاده است. در هیئت منتخب چند نفر شامل است و در چند وزن باید ورزشکاران ما برآمد کنند؟ دسته منتخب جمهوری تاجیکستان برای نورسان در 3 سن و سال از 28 نفر عبارت می‌باشد. در هر یک سن و سال 10 وزنی می‌باشد. یعنی علاقه همان هیئت منتخب پورا معین شده است و من می‌خواستم یک چیز را بگید که امروز رهبریت فدراسیون در نزد مربیان چی وظیفه گذاشته است در این چمپیونات جهان؟ وظیفه در پیش ما همین است که بیشتر به دست آوردن مدال‌های طلا و در حسابات بین دستوی اشغال کردن جای اول. اکنون برای عملی شدن این وظیفه چی باید کرد؟ فقط مهنت. با فکرم که فقط مهنت میکنیم، بعد همون فایده همون مهنت رو میبینیم. در وای ما باشه، در کسب ما باشه، این مهنت ما این ورزش کردن است، تمرین های دائمی. چگونه که ما میدونیم شما زیاده از 2 ماه شد که مشق‌های دسته‌جمعی را برگزار کردید و عموما هم توجه کردید که علاقه کدام ورزشکاران امید باوری شما را در کدام وزن‌ها زیادتر کردند؟ راستی گپ در اینجا همه ورزشکارانی رقم‌های 1 و 2 جمهوری تاجیکستان میباشند که بین 630 نفری که در مسابقه جمهوری تاجیکستان جای یکم و دوم گرفتند، اونها در مشق‌های امروزه ما حاضر هستند. اون از بین اینها، از بین همون 630 نفر ما 28 نفر رو انتخاب کردیم، گلچین کردیم از بین اینها و گمان میکنم که از سالهای پیشتر دیده این سال باید ما نتیجه های خوبتر نشان بدیم. خوب، امروز فدراسیون چی شرایط رو مثلا برای شما مهیا کرده است؟ یگان مشکلی نیست؟ راست گپ انا کمبودیایی که سالهای پیش بودن اونها رو برطرف کردن. این سال باشد یگان کمبودی نیست، فقط از ما نتیجه، ما باید نتیجه دهیم. نقش اساسی رو این تجربه میکند که ما باید در جمهوری تاجیکستان بسیارتر مسابقات گذرانیم که ورزشکاران ما تجربه خیلی زیاد گیرند و نقش دوم این اشتراک کردن در مسابقات بین المللی. این تجربه برای ورزشکاران ما میباشد و البته در این 2-3 سالی که ما در همین فدراسیون تجمع فعالیت میکنیم خیلی تجربه زیاد گرفتیم و ورزشکاران ما علاقه در بین ورزشکاران علاقه چمپیونات جهان است و بار دوم است که اونها سفربر میشوند. کوشش میکنیم که یک نتیجه خوب به دست بیاریم. سلامت باشید. ما امیدواریم که این مهنت هایی که هم خود شما هم خود ورزشکاران میکشند برای این ملت یک دستاورد خوبی رو میاریم. سلامت باشید. خب رفتی تمرین ها رو میبینیم. حالیش کردیم. چونانه که معلوم شد رهبریت فدراسیون نزد مربیان مقصد گذاشته است که امسال در هیئت دستوی مقام اول را اشغال نمایند. اما خوش محمد پیروف میگوید رقابت پذیری در جهان خیلی سخت شده است. سال از سال نمودی صنعت مربیان مقدار رشد می‌یابد و بسیار دولت‌های هستند که با مانند ایالات متحده آمریکا، اوکراین، خودی بحرین، دولت‌های عرب خیلی بقوت شده هستند. دولت‌های اروپا خیلی بقوتند. برای با آنها کنکورنس دادن یعنی خیلی مشکلی زیاد می‌آورد. برای همین ما باید از بالای خود همه طرفه آماده شیم، از بالای خود کار کنیم. در اینجا مربیان ما تحلیل‌ها می‌گذرانند، ورزشکارانی که هستند نوارهای ویدیویی مغربا را می‌بینند، بازی پیشتر را می‌بینند. خیلی خوب می‌دانیم که
дар варзиш муҳайё сохтани шароит ва таъмини толорҳои муосиру дастгирии молиявӣ ба касбияти варзишгарон таъсири хуб мерасонад. имрӯз баъзаи Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон имкони васеъи машқварзиро доро буда, варзишгарон аз он самаранок истифода мебаранд. имрӯз шароитҳо хело ба мо хуб аст. Фақат бояд мо меҳнат кунем, заҳмат кашем. Ман дар чемпионати ҷаҳон алон таҷриба дорам ва соли 2021 дар давлати Болгария шаҳри София баромад карда будам, ки сазовори ҷои сеюм шудам. Ва соли 2022 бошад дар Абу-Даби чемпионати ҷаҳон баргузор гардид, ки дар он ҷо сазовори ҷои дуюм шудам. имсол бошад танҳо нишон барои ҷои якум аст ва кӯшиш мекунем, ки дар чемпионати ҷаҳон сазовори ҷои аввал шавем ва боям додем роҳафтода намешавем ва танҳо ҳаракат мекунем. мо медонем, ки ҳамаи намуди варзиш мушкилии худро доранд ва бояд мо тоқат кунем, меҳнат кунем ва ба сӯи пеш ҳаракат кунем. хуршедҷон Шокиров соли гузашта дар қаҳрамонии ҷаҳон нишони тиллоро ба Тоҷикистон овард. Ҳамакунун чун мебинем дар қатори дигар наврасон имсол ҳам ин варзишгари наврас метавонад, ки кишвари моро дар чемпионати ҷаҳон муаррифӣ кунад. Хуб, Хуршедҷон, аз кай шурӯъ кардӣ умуман ба варзиш пайвастӣ? Ма аз 5 солагим ба зудо машқ кардем, баъд аз синфи яким ва муҳорибаҳои омехта рафтам. омодагӣ чӣ хел аст? Соз бошад, дар як рӯз 2 бор машқ кардем. устозо соз чӣ додед? Тамринҳоро хуб намуданд. вақте ки соли гузашта чемпион шудед, қаҳрамон шудед, он ҷо парчами Тоҷикистон баланд бардошта шуд, суруди миллӣ садо дода шуд. ҳамин чӣ хел аст барои варзишгар? чӣ эҳсосот аст ҳамин гуна ҳолатҳо? албатта ҳар варзишгар мехоҳад, ки номи Тоҷикистонро баланд бардорад. ман тавонистам, ки як бор номи Тоҷикистонро баланд бардоштам. ин солам ҷои аввалро мегирем ва Тоҷикистонро баланд мебардорем. чуноне болотар гуфтем, варзишгарони арзанда танҳо баъд аз мусобиқаҳои дохилӣ интихоб мешаванд. дар чемпионати Тоҷикистон миёни наврасон, ки моҳи июн баргузор шуда буд, наздики 700 варзишгар ширкат дошт, ки ин шумора барои мураббиён интихоби бештарро ба миён гузошт ва беҳтаринҳо гулчин шуданд. ёдвар мешавем, ки ҳар сол як гурӯҳи варзишгарон ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ сафарбар намешаванд, зеро он варзишгароне, ки худро ба таври арзанда дар мусобиқаҳои дохилӣ нишон медиҳанд, маҳз онҳо сафарбар мешаванд. нафароне ки соли гузашта иштирок карда буданд, имсол 70% онҳо нест. яъне бачаҳои нав шуданд чемпион. яъне ҳама 70% ки бачаҳое ки соли гузашта ғолиб баромада буданд, чемпионати ҷаҳон рафта буданд, имсол 30%аш гузашт, мекем як 60-70% дигараш бачаҳои нав шуданд, яъне чемпионҳоро заданд. яъне дар дохили яъне бале рақобатпазирӣ хеле хуб шудааст дар дохили мусобиқаҳои мо. ин бисёр аз як омори хуб аст ва мо ки чемпионҳои мо ҳам суст намонанд, ҳама вақт айболои худ кор кунанд, барое ки буд якчанд чемпиони ҷаҳон дар чемпионати ҷумҳуриявии мо мағлуб шуд ва ин ба дигар чемпионҳо ҳам як хуб мешавад, ки як бедор мешаванд, ки ҳама вақт тамрин кори худро фаъолияти худ давом диҳанд. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон аз камтарин федератсияҳои варзишии мамлакат ба шумор меравад, ки варзишгаронашон доимо зери назорати табиби варзишӣ буда, ҳар як ғизое истеъмол намудаву раванди тамринҳо ҷиддӣ зери назорат аст, ки ин раванд низ яке аз паҳлӯҳои муваффақият ба ҳисоб меравад. абдураҳмон тоиров, табиби варзишии федератсияи мазкур, ҳамарӯза дар паҳлӯи варзишгарон буда аз лиҳози тиббӣ ба онҳо кӯмак мерасонад.
пеш аз он ки мо якачинҳоро интихоб мекунем аз байни варзишгарон, мо пеш аз он ки омода сохтани дастаи мунтахаби Тоҷикистон, мо варзишгарро ба пуррагӣ аз муоинаи тиббӣ мегзаронем, сар карда аз таҳлилҳои иловагии ташхисӣ то антропометрӣ ва тартиб додани картаи варзишгар, яъне он маълумотҳои тиббии варзишгаре ки дар картотекаи варзишгар қарор дорад. Пас аз гузаштани муоинаи тиббӣ, варзишгар ба пуррагӣ муоина карда мешавад, ҳолати антропометрии варзишгар дида мешавад ва ба варзишгар сарборӣ дода барқароршавии варзишгарро ба назар мегирем, чунки то чанде ки варзишгар хубтар барқарор шавад, ҳамон қадар самаранокии кори мо хубтар мешавад. Варзишгарони мо пас аз муоинаи тиббӣ ба машқҳои таълимии иҷозат дода мешавад ва албатта дар вақти машқҳои тамринии таълимии онҳо режимҳои хобии онҳо, режимҳои хӯрокии онҳо, режимҳои машқии онҳоро муайян карда мешавад ва пас аз он тариқи нақша ба варзишгарон моддаҳои фаъоли биологӣ дода мешавад. Яъне бе моддаҳои фаъоли биологӣ ба мақсад расидан ва гузоштани натиҷаҳои баландро ба даст овардан бе моддаҳои фаъоли биологӣ душвортар аст. Аз ҳамин сабаб мо витаминизатсияи варзишгаронро мегзаронем. масъалаи назорати допингӣ ки имрӯз яке аз мавзӯи доғ ба ҳисоб меравад, ба хотири дурусту дақиқ назорат кардани варзишгарон, табиби варзишӣ барномаҳои алоҳидаи худро дорад. Федератсияи мо аъзои Федератсияи зидди допингии ВАДА ҳисоб мехӯрад ва мо ҳар сол дар тамоми чорабинии байналмилалӣ ки дар байни варзишгарони мо мегузарад, ҳатман тариқи тестии допингӣ мегузаронем ва ҳар яктаи ин бо ҷиддӣ назорат карда мешавад. Мо варзишгаронро ҷамъ карда ба онҳо низ таъкид месозем ки то ин ки ҳар гуна доруву ҳар гуна чизҳоро истифода набаранд, чунки ҳолатҳое мешаванд ки нофаҳмида варзишгар ягон доруи нодаркориро истифода мебарад ва таркиби он доруро вай намедонад ва аз ҳамин сабаб ҳолатҳое мешавад ки дар таркиби анализҳои варзишгар чизҳои нолозима, яъне чизҳои допингӣ мебирояд ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки варзишгарони мо фақат тариқи муоинаи тиббӣ аз муоинаи назоратии мо гузаранд, чунки мо табиби варзишӣ барои зиёд кардани қобилиятнокии варзишгар кор мекунем, барои тоза намудани организми варзишгар аз моддаҳои зидди допингӣ ва албатта ин чиз зери назорати зидди допингӣ қарор дорад. Ин чизҳоро мо ба пуррагӣ омӯхта ва назорат карда меистем. дар ҳама ҳолат нақши мураббиён ё мутахассисони баландихтисос дар пешбурди соҳа хеле муҳим аст. аз ҳамин хотир ҳамасола таҷрибаи мураббиён дар федератсияи мазкур баланд бардошта мешавад. мураббиёни худро якчанд курсҳое ки аст, мо мураббиёни хориҷиро даъват кардем. дар муддати сол якчанд мураббиёнро аз чанд намуд даъват кардем. дар Тоҷикистон дар Душанбе семинари омӯзишӣ гузаронданд. Дар семинари омӯзишӣ бисёр мураббиёни на танҳо толори варзишии мо, якчанд толорҳои дигар ҳам низ буданд ки тамринҳо гузаштанд. Мо дар сатҳи байналмилалӣ дидем ки мураббиёни мо ба ягон аз дигар мураббиёне ки ҳастанд ягон камӣ надоранд ва мо боварии комил дорем ки ин мусобиқа боз хубтар худашонро нишон медиҳанд. Роҳбарияти федератсия иқдом мондааст ки сертификатсияи мураббиёнро гузаронад ва мураббиёни беҳтаринро ки шогирдонашон ҷойгир мегиранд барои гирифтани унвони мураббии шоиста ба мақоми ваколатдор, яъне Кумитаи кор бо ҷавонҳо ва варзиш пешниҳод намояд ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳамин фарҳанги санъати мо рибои мехтаро худи ҳамин намуди варзишро дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон рушд намоем. дар маҷмӯъ имрӯз омодагиҳо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, ҳар як варзишгар бо ҳадафи бузург ба қаҳрамонии ҷаҳон меравад. мо тӯли 2 моҳ мешавад ки барои чемпионати ҷаҳон омодагӣ дида истодаем. мутаассифона ман дар соли гузашта иштирок кардам, аммо мутаассифона сазовор ҷои сеюм гаштам ва имсол
ما خیلی از خود باوری زیاد داریم که این سال رفته در چمپیونات جهان دولت خود را معرفی کنیم. کوشش میکنیم که دسته توجیکستان در این چمپیونات جای اول رو گیرد، زیرا که در مسابقه گذشته ما در رده‌بندی در مجموع مدال ها جای سوم رو اشغال نمودیم و امسال کوشش داریم که نتیجه رو باز بهتر کنیم. از سال 2021 نمایندگان این رشته به طور رسمی در چمپیونات‌های جهان شرکت می‌کنند که در این مدت کوتاه به یک قطار دستاوردها نایل گردیدند. همکنون هیئت انقریب 30 نفره که به شهر ابوظبی امارات متحده عرب سفر می‌کنند باوری داریم که با نتیجه‌های نظررس نایل گردیده کشور ما را به طور ارزنده معرفی می‌کنند.